Ман гуфтам, дари хонаи о, дари хонаи мо. Ман дар канам мекашам, сар метам. Ту пишти дар мо биё, гуфти МС фар ота мебирад, даму хел мекунам. Хе, шар нест. Шумо просто гап аввал гуфтен, ҳамун мазмуни гап та бидон, ки ту чӣ гуфтеси, фаҳмидӣ? Гапта. Бугу. Мақсад, ки ман вақте видео кардам, нависонда будам, ки кадоме дари моро мезана, мо даршона мешканем. Ман дар ҳамуҷа номи шамана гирифта бошам, Аллоҳ курм куна, ё номи як ката гирифта бошам. Ана ки ман далезид мекагирам, мекашам, сараш метум, дар ҷой боша. Шумо куҷо мепезен, лезид мекунед? Вақте ман номи ягон тута нагирифтам, чӣ ба лезид мекунед? Просто ку шуморо хайптон мефора, фаҳмиди? Инами нигеро, нигерои кунки хайптон мефора, дар сари ин чизи ғамзадо мекашен, фаҳмиди? Инами қадар чиза ман шумо нагирифтам, шумо меша бигед. Я брат, брат, спокойно, бача, ҷанг нест, ягон ворух да нест. Бе, бача, гав зана, бугу, ака, гапта. Охи, ҷанг нест, ба як пайродори одамора. Кохоз, ма тура гав метам, любой та як ба як фарма, а ягон веса там любой. Охи, бача, ма даштан я шлагбаум бизанам, я ҳафта намехезӣ. Эй, биё, як ба як пул мемоне, любой хе мезанем, як дасту по қати ҳам тура мезанам. Аллоҳ айдаст ягон ягон чӣ, Аллоҳ кунам куна, зурои пишти экране шумо як қиле ними нигеро, нигеро ҳама қиле, ман ними нигеро ҳама та мекашам. Чӣ мегӣ? Адекватный баҳс, адекватный. Агар доди худо, агар ҳамин одам ба ақл бошад, дар прямой эфир аккурат нака, бача ба паня. Прямой эфир мара, эй, гӯш ки, ту биромадӣ, видео кардӣ, мара як ба як файрод кардӣ, тоҷики худо. Гӯш ку, гӯш ку, гӯш ку, ина гапта, ту гапта бизан, ака, ба ман гавзанам бо калонтари. Ма гап майна дадастам, э одамо, ма да ягон ҷой видеом номи ягон тута нагирифтам, ки дари фалон одама мешканам. Чӣ мехезен, лезид мекунӣ? Чӣ мехезен? Гапта буд кардӣ, гапти ҷавоб мете, ки як чуртак мезанам, чапак хози тоҷварз, биё, ба худо, ман мерам, видео мекунам, ака. Як чуртак не, як шлабанг даштан буд мезанам, я ҳафта намехезӣ. Биё, мезанем як ба як, ина ҳози мери, як ба як, ба худо. Ма алифон ма фарзанд шудам. Духи як ба як надорӣ, гав назан, любой қади як ба як мезанам. Ҳози биё. Эма реп. Эй, я бурардатон хаб кунем, биё, гӯш кунен маре. Биё, ба ҷанг ами тема, ами тема ба ҷанг. Биё, ина ма бохи рӯдакидаем, бихе, биё, ина ма инимиҷадаем, бихе, биё. Баъди гором ша, баъди гором ша. Гап мезанам. Як минут даата маҳкага падрай гак бе марда гав зана, гап ша бига. Э, шоқили Аҳмадохи, лезид накунен мода. Баъди Эй одам, биё, ака, ба ман бигӯ, ин мегӯяд, ки андеграунд лирика. Охи, мара ошиқӣ мехонам, охи, акои ман ҳамаш лирика мехонам. Ман ягонта андеграунд нагуфтам. Ман гуфтам: эй одам, ту дара нараз, биё, қатъи ман газама дар Тоҷикистоно. Ман нагуфтам, ту ошиқӣ мехоҳӣ, ту ғамзадаи. Он уҷа дусета чистака ку чирки тайпонҳо биромадан, гуфтанд, ки э, шумо андеграунд. Омах, ман андеграунд чӣ натрошидам? Ман гуфтам, ки ман Молодец, ака. Гӯш ка, акаҷон, мумкин гап занам? Гав зан, ба ҳазур гав додан, ман гап ҳамита, гав зан. Ки ман ғамзадаву андеграунда исусу нагуфтам. Куҷо мара хеус? Ман да куҷо хаягане номи вора гирифтам, ки ман да лезид кардем? О, не, ту шаманда лезид кардӣ, ман Ман гуфтам ам гапа, ки дартона меканам, не ки ӯ гап шумо да дахл надошт. Охи, ман собни дастойниёра ӯ гапа гуфтагӣ набудам. Куҷо шумо вақтон мекашен? Ман шуморо ку кумиротона намёк додагӣ будам. Шумо бояд хаб мекарден. Шумо ҳамаша дар назар надорам, касое ки дар ҳамин тема хичона куш кардан, айму ҳафт нафар, шумо натури недостойный ем, ба худо. Бо мора мегӯяд, ки результат нишон бите, результат нишон битам. Будро, канали Ютуб мара би, ранги дига касо ман зора накардам, ягон репера ки мара сабшества ки ё ки мара реклама чӣ кардам, ба меҳнат кардам. Таваллуд чанда? Э, май ту майдаем, габза, май ҳамат майдаем. Айма майда, агар ақл медошти, гав намеза. Агар ақл медошти, ба паняк меди. Айма калони ақл табин, ки мара як ба як файро дорӣ. Ами корро дуруста, ҷанг не, бачако, реп. Реп да баҳс ин именно реп. Акай, доди худо. Ба Аллоҳ қасам, қатишон батл дар тошам мекунам. Барои батл матл не, ҳамин мужика ма гуфтум, ки просто дар гуфт, ин ҳами гап да қарм кард, ки аки мақсад мерам, дар ҳамин рӯзи дари шуморо меканам, дари Конечно, ма даршона меканам, ма да лезит кадиям. Ма да касе лез мекунам, мекашам. Ойна ту Маяковский, ина Маяковский, биё ру пари дари мора, ту биё дари мора. Братан, ба худо қасам ку, вақте ман прав бошам, любой ҷо мерам, любой хе гап мезанам. Ини мардак сухан кардагия, ини сухан карда, ту ту вообще сухан накӣ, ту вообще сухан накӣ. Ҳаста пит мекунад, ини мардак сухан кардага, бояд ин сухани худша худаш ҷавоб кунад. Мара инами одам видео кард, ими одам сторис кард, ман дари хонаро шикастеста будам, ман дар онҷа нависондум: кадоме дари моро мезанам, мо даршона мешиканем. Саҳарш қатъиам одам хес видео кард, хеле просто ранги не, хеле долбоёбое, ки чи чи не, хеле мекунад ку, просто ҳайронам да. Хес динам, хеле видео кард, мегӯяд: дари кира мешикани, МС хилмак, МС чун чи любой татоша кард, ягон чаном чана гирифтам, брат. Че майдар парда батл кунем? Охи, дари хона чи берем, бирем майдони батл, бирем унҷа, дари якдигар сари даҳани якдигар. Ман гапа ба чӣ мане гуфтагӣ будам, охи, охи, и просто шумо як чизе хеле дар чиво тупой ем ку, дар шикастан, дара шикаст нестай, охи, дара задем, гуфтум дармона, ӯ мақсад як хеле шумо вообще хит намекунен, охи, била, дар чиво тупой ем, ҳами шумо фикр кардем, ки дара кандему, не, охи, и гап ихе нестай, маъне и чи дига. Мақсад. Охи, дар як казои фақат дарта башта мезан, ин гап ин ки маъне дорад, не ки ин марда. Охи, ана хеле маъне дора, ба шумо чӣ хеле рафтен, дар кандестен, девор чапакестен. Гапаку кино кардан, ин гап 3 рӯз ай рӯзи продолжать кардеста. Просто ини ту мегӯӣ, ки кумиртон, кумири ма кия? Ма кумир ай андегра, ма ягон каса. Гӯш ки, мараи мужи, ту батл мегӣ, ту батл мегӣ, ба Аллоҳ қасам, нидас ман изо мекашам, қай ту батл кардам, ба худо бовар кун, хеле батл накунам. Батл карда наметунӣ, батл трам карда наметунӣ. Э, мужик, ту ай киҷо медонӣ, ман наметонам, э, бача, ту ай киҷо медонӣ, ҳоли батл. Бародар, ҳафт каси мо да як кас бой надодаем, ишам ба назар бигир. И маъне ӯра надора, э, мужик. Чизи буд, шоу буд, ҳафт кас мо да як Ба як нашод темаи мақсадо дар одамҳои усунанд. Ба худо, ёда гап ҳайфа, беақлам ба. Ассалом. Гӯш ку, акай додихто, салому алайкум, дият. Э, бачаҳора. Ҳамиҷа ҳам темае ки дартона мешканем, гуфтем, ҳамин гап ку, охи, философия хича дор, охи, ӯ ман гуфтагӣ нестам, ки натури мерем, дартона мешканем, мақсад и як хелиш коиш намефаҳмам. Эфред, ай натури на даршона намекандем, ози ба треза мебуромадан, агар дара кандем, буромадина. Додик, чхе? Короче, брат. Дозаман иштияке? Ами куя комментировать ка ами баҳса. Эй, ба худо қасам, даршона меканен, мешканен, чӣ коре мекунен, ҳақ дорен, барое ки то дин арӯза чикорӣ мекардан. Ҷони гуфти. Главный, главный инами ҷанг андози, главный проблема кни, главный дарояшон наҳа боло дай, доди худо бари ту дай бестак тоди. Рост мега, ба худо, ака, то ҳозира ку, то ӯ рӯза пишти ҳамвора мегирифт, дият, бахшиш, пеши гап дода, ҳозиам пишти ҳамвора мегирӣ, уони дастоиниам, ба худо, гапи гуфтагишонда ҷавоб гуфта наметонанд, як вақт дили ҷигармона гуфти, ӯ гапо хурд дабдан, ҳози гап мезанӣ, мега: э, ай бай, чӣ дар кор нашуд ҳами тема чақчақ кардан, бача, дар чӣ вақту соат. Каса зинда бошен, на бе доди худоро хча бор бихапе, мегуфт ки, короче, ё ошиқина мехонанд, дигар намонди хонанд, зур карда мехонанд, доди худо кани гап зан, бози чӣ шида? Именно. Бача. Сабаби Гапо страдать каде созӣ.